салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар мунаввари имрӯза мехостам оиди внематочная беременность, яъне ҳомиладоршавии берун аз бачадон ба шумо каме маълумот диҳам. ҳамаи мо медонем ки бачадон ва тухмдонҳо дар коси хурди зан ҷойгир шудаанд ва тухмдонҳоро бо бачадон найчае пайваст менамояд, яъне маточни трубаҳо ё ин ки фаллопиевые трубы мегӯянд, ҳамон пайваст менамояд. Ва ҳар моҳ як дона ё ин ки ду дона фолликула дар тухмдонҳо калон мешавад, яъне тухмҳуҷайра калон мешавад, дар ҳамон тухмдонҳо ҳамон фолликула мекафад ва вақте ки зан алоқаи ҷинсӣ дошта бошад дар тухмдонҳо ё ин ки берун аз он ҳамон тухмҳуҷайра бордор мешавад. Вақте ки тухмҳуҷайра бордор шуд, яъне сперматозоид бо тухмҳуҷайра якҷоя шуд, онҳо бо ҳамон найчае ки ҳаст, яъне маточни трубы ба бачадон бояд фаромада дар он ҷо истанд. Чӣ сабаб мешавад ки ҳамон тухмҳуҷайраи бордор шуда то бачадона намефарояд, дар он ҷо намеистанду дар ҳамон найча боз мемонад, ё ин ки дар гарданаки бачадон меистад, ё ин ки умуман берун аз бачадон ҷойгир мешавад? Сабабҳояш хеле бисёр мебошад. Якум ин аномалия развития меган, яъне дуруст инкишоф наёфтани узвҳои занона мебошад, ки дар он ҳолат ё ин ки ҳамон найчаҳо хеле дароз ҳастанд, масофаашон зиёд аст ки тухмҳуҷайра наметавонад ки то бачадон омада расад, ё ин ки сурохии ҳамон найча хеле танг мебошад ва метавонад ки дар ҳамон ҷо тухмҳуҷайра дармонад. Дуюм ин ҳама намуд илтиҳобҳо. Чӣ гуна илтиҳобҳое ки ҳаст дар узвҳои коси хурд, дар бачадон, дар тухмдонҳо метавонад ки ба внематочная беременность оварда расонад, чунки ҳангоми илтиҳоб, яъне воспаление, трубкаҳо, тухмдон метавонад бачадон низ варам кунад. Ҳангоми варам будан гузариш сустар мешавад. Аз ҳамин сабаб тухмҳуҷайраи бордоршуда метавонад ки дар маточни трубы дармонад. Сеюм ин истифодаи ҳама намуд доруҳое ки ба организм зарар мерасонанд, яъне ҳангоми истифодаи дорувориҳо метавонад ки ҳаракати тухмҳуҷайраро сустар кунад, тарзи дурусти инкишофи онро вайрон кунад ва ин сабаби он мегардад ки ҳомиладорӣ дар ҳамон найча боз мемонад. чорум ин баъзе намуд вирусу инфексияҳое ки дар организми зан вуҷуд доранд, хусусан хламидиоз ва гонорея метавонад ки ба чунин ҳолатҳо оварда расонад. чунки ҳангоме ки дар организми зан вирусу инфексиё аз ҳад зиёд аст, онҳо низ ба илтиҳоб, яъне воспалительный процесс оварда мерасонад ва ин боиси внематочная беременность шуда метавонад. Инчунин ҳама гуна ҷарроҳиҳое ки дар коси хурд, яъне малотаз гузаронида шудаанд ва дар организми зан, дар брюшная полость спайкиҳои бисёр вуҷуд доранд, метавонанд сабаби внематочная беременность шаванд. Боз истифодаи баъзе намуд доруҳои гормоналӣ низ метавонад ки сабаби внематочная беременность шаванд. Внематочная беременностро чӣ тавр муайян кардан мумкин аст? Дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ онро муайян кардан хеле душвор аст, чунки ҳангоме ки зан задержка пайдо кард, тест барои ҳомиладорӣ гузоштанд, ду полоска баромад, яъне положительный результат баромад, дар зан ҳама нишонаҳои ҳомиладорӣ дида мешавад, вале баъд аз 4 ҳафтаи он метавонад ки дардҳои сахт дар поёни шикам, дард дар миён, дилбеҳазурии сахт, сарчархзанӣ дида шавад. ҳатто ҳолатҳое мешавад ки аз дарди зиёд, аз сарчархзании зиёд, аз беқувватӣ зан метавонад ки аз ҳуш биравад ва ҳангоми ташхиси ултрасадо муайян карда мешавад ки ҳомиладорӣ вуҷуд надорад, яъне дар бачадон ягон хел ҳомиладорӣ нест ва дар тухмдонҳо ё ин ки роҳҳои тухмгузар ҳамчун киста ҳомиладорӣ муайян карда мешавад. вақте ки муайян карда шуд ки ҳомиладории шумо дар найча аст, яъне внематочная беременность аст, бояд ҳолатҳои фаврӣ дида шавад, яъне экстренные меры дида шавад, чунки агар занро дар вақти муайян ҷарроҳӣ накунанд ё ин ки ҳомиладориро бартараф накунанд, метавонад ки ҳамон найча бо тухмдон кафад, чунки ҳамон найчаҳо, яъне маточные трубы, хосияти калон шуданро надоранд ва ҳангоме ки тифл дар он ҷо ҷой гирифтааст ва метавонад ки калон шавад, метавонад ки ҳамон найчаро даронад ва кафад. ҳангоме ки кафид, метавонад ки хунравӣ аз ҳад зиёд дида шавад ва ҳолатҳое ҳаст ки агар ҳамин хунравиро манъ накунанд ва ё ин ки ҷарроҳӣ дар вақти муайян накунанд, ба марги зан низ оварда расонад. аз ҳамин сабаб ҳарчи барвақттар агар ҷарроҳиро кунанд, ҳамон қадар барои зан низ хубтар мешавад. вале ҳаст ҳолатҳое ки барвақттар, хело барвақттар мешавад, дар ҳафтаҳои 4-5 муайян карда мешавад ки внематочная беременность аст. дар ин ҳолат маҳлулҳои махсус ҳаст, яъне доруҳои махсус ҳаст ки ба дохили ҳамон найчаҳо, яъне маточни трубы равон мекунанд ва метавонанд ки афзоиши ҳамон ҳуҷайраи бордоршударо боз доранд ва ҳамаи ҳамон ҳомиладорие ки ҳаст бо доруҳо нест кунанд. Ба ғайр аз ҳомиладории найчавӣ, яъне трубная беременность, боз ҳаст ҳомиладорие ки
ҳуҷайраи бордоршуда берун аз бачадон, умуман берун аз бачадон инкишоф меёбад, яъне дар кӯвокии шикам инкишоф меёбад. ва ҳангоме ки ҳуҷайраи бордоршуда калон мешавад, метавонад ки ба рӯдаҳо зарари худро расонад. аз ҳамин сабаб аз ҳад зиёд инкишофи он низ номумкин мебошад. инчунин ҳаст боз ҳомиладории гарданаки бачадон, яъне ҳуҷайраи бордоршуда омада дар гарданаки бачадон меистад. чунин ҳомиладорӣ низ афзоишаш ноимкон мебошад, барои он ки вақте ки аз ҳад калон шуд, метавонад ки гарданаки бачадон ба осеб расонад ё ин ки худаш меафтад. табобати ҳомиладории берун аз бачадон чӣ гуна аст? Аллакай дар боло қайд карда гуфтам, ки ҳангоме ки ҳомиладорӣ дар найча аст, яъне трудная беременность аст, бояд сари вақт онро муайян кунанд. Агар ки ҳоло инкишофи кӯдак хело кам бошад, бо маҳлулҳои махсус, бо дороҳо ба монанди метатрексат ба дохили кӯвокии бачадон дору равон мекунанд, то ки инкишофи кӯдакро боз доранд. ва агар афзоишаш аллакай зиёдтар шудагӣ бошад, яъне аллакай ҳуҷайраи бордоршуда калонтар бошад, танҳо борои ҷарроҳӣ онро метавонанд ки нест кунанд. ҳолатҳое ҳаст ки ҳам тухмдон, ҳам найча, яъне трубкаро нест намекунанд, яъне ҷарроҳӣ карда намегиранд, танҳо ҳуҷайраи бордоршударо мегиранд. вале агар он кафида бошад ё ин ки аз ҳад зиёд калон шудагӣ бошад, тухмдонро бо ҳамроҳи найча ва тифли бордоршуда якҷоя ҷарроҳӣ карда мегиранд. пневматичная беременность аз ҳафтаи 4 то ҳафтаи 7-8 муайян карда мешавад. аз ин зиёд наметавонад ки ҳуҷайраи бордоршуда дар дохили ҳамон найча, яъне маточная труба афзоиш ёбад. аз ҳамин сабаб ба ҳама тавсия дода мешавад ки пеш аз ҳомиладорӣ ҳама ташхисҳои муайянро гузаранд, муайян кунанд ки ягон хел илтиҳоб, яъне воспалительный процесс дар организмашон набошад, шавҳарашон ягон хел вирусу инфексия надошта бошад, ки то ки дар вақти ҳомиладорӣ ба зани худ нагузаронанд. дӯстони азиз, мехостам ки дар як навор ҳам оиди пневматичная беременность, ҳам оиди инкишоф наёфтани кӯдак ба шумо маълумот диҳам, вале аз сабабе ки навор хело зиёд мешавад, калон мешавад, вақташ дароз мешавад, дар навори имрӯза танҳо оиди пневматичная беременность буд ва навори оянда махсусан оиди замиршавая беременность ё ин ки инкишоф наёфтани кӯдак мешавад. агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Саломат бошед.